ҳамдӯрон азиз салом алейкум. имрӯз 4 апрели соли 2025 ҳамин саҳар як навор партофтам. 4 март гуфтам бахшиш ва навор оиди коркард бо хорус буд. 4 апрел ҳисоб кунед. ман ба шумо нишон метиҳам ба ман ҳамин наворро ба одамое ки бо сабабҳои объективӣ субъективӣ фаромӯшӣ дар хонаашон ангур нашиноданд. ман амо як камтар бисёр не як кам миқдор ангурҳо дорем. ангурҳои аватар, ламборжини ва маникюр фингер дар сатил аст. аллакай баркадаги аст. шумо бемалол метавонед баред дар хонаатон шинонед. анам хеле хокашқатӣ ва ин кафолат аст ки мегирад. агар ҳаминам бурда қоқ кунед, агар ман ҳайрон мешавам. инро барои қоқ кардан хушк кунондан маҳорат дар кор. мана ангурҳо марҳамат, ман телефон мемонам, муроҷиат кунед, харидорӣ кунед. нархашо кадоме дар кор аст? занг мезанад ба кадоме дар кор аст. нархашон 100 сомонӣ. мана бинед, решадор аст. ҳамаш соли гузаштагӣ решадор кардагӣ. марҳамат. айн инаш такпайманд аст. инаш ба фурӯш намеравад. инаш фурӯшӣ нест. инро мо барои боғ шинондан харидорӣ кардем. як қисмашо акай хурсанда мешонем. хурсанд муроди очашда. дигарашо боғи худомонда. ба диққаттон раҳмат.